салом подписчикони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, мехоҳам дар бораи нархи орд ва намин картошка ва пиёз камакак рӯшанӣ андозам. ана инҷа бозори вориси сомонда 2 сомону 30 дирам пиёз, картошка 290, 3,5 3. орд бошад 210 сомон, 205 сомон. дӯстони азиз, ба гапу калочаву овозаҳо дода нашавед. ин намин намедонам аз чӣ сабаб пайдо шуд ки ҳама халқа воима лағат кард, омаданду барои захира бисёр харидорӣ карда истоданд, вале чӣ хеле ҳамин мақомотҳои дахлдор хабар дода истоданд ки мо дорем захираи орд бисёр аст. беҳуда ба гапу овозаҳо дода нашавед дӯстони азиз. барои ҳамин ман низ подписчикони азиз ба шумо анами ҳушдор мекунам шуморо ки тавассути ҳамин баландгӯякҳоям дар бозор эълон карда истоданд ки орд ва нами ҳамара қимат кардагӣ нестанд. 210-205 сомон. анами хел дӯстони азиз, на марҳамат бо баландгӯяка мемонам, шумо бинед.